ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG дар барномаи навбатии Чӣ гап қарор доред ва мо имрӯз оиди аз куҷо соати чанд тамошо кардани муҳорибаи Фазлиддин Обидов ва хабарҳои муҳими ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. аллакай ба турнири UFC 273 10 рӯзи дигар боқӣ мондааст. турнири UFC 273 яке аз турнирҳои беҳтарин дар аввали сол ҳисобида мешавад. Дар ин турнир 9 муҳорибаи калон мову шуморо интизор аст. 4 то прелим ва 5 муҳорибаи карди асосӣ. Дар карди асосӣ Ҳамзат Чимаев бо Гилберт Бёрнс набард мекунад. Гилберт Бёрнс дар мусоҳиба оиди Ҳамзат Чимаев чунин гуфт: "Ман боварӣ надорам ки Ҳамзатро ба нокаут равон мекунам, аммо ҳамаи кор шуданаш мумкин. Ин шояд ғалабаи ман бо қарори ҷудогонаи доварон шавад ва мо баъд аз ин шояд реванши худамонро баргузор кунем. аз ҳамин хотир ман нақшагузорӣ кардан намехоҳам. мебинем чӣ гап мешавад. ман ба пуррагӣ ба ғалабаи зуд омодаам. ҳар чизе ки рух надиҳад, ҷанговари ғолиб ба муҳорибаи камарбанд наздик мешавад. Усман ва Эдвардс моҳи июл во мехӯранд. аз ҳамин хотир мо метавонем ба чемпиони ин ҷуфт моҳи август ё ки сентябр муҳориба барои камарбандро баргузор кунем. фикр мекунам ман ва Ҳамзат интизор шуданро дӯст намедорем. аз ҳамин хотир Ковингтон барои мо ҳамчун варианти иловагӣ қарор мегирад. нақшаҳо хело бисёранд, аммо худи ҳозир барои муҳорибаи дар пешистода бояд ҳаракат кард, гуфт Гилберт Бёрнс. рақиби ӯ Ҳамзат Чимаев бошад, машқҳои омодагии худашро бар зидди Гилберт Бёрнс аллакай гузаронида истодааст. ҷанговари ҷавони 21-сола Муҳаммад Мукаев, ки дар турнири UFC Лондон дебюти худашро баргузор карда буд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди муҳорибаи навбатии худ хабар дод. Муҳаммад Мукаев менависад: "Хабари хуш, худи ҳозир дар ин бора ба шумо хабар дода наметавонам. ҳангоме ки дар ин бора эълон кунанд, ман ба шумо ҳамашро мегӯям. ин ба шумо писанд меояд. Нависон Муҳаммад Мукаев." аллакай ҳамин рӯз дар шаҳри Грозний дар мавсими нави имсолаи турнири ACA Young Eagles ду ҷанговари тоҷик Фазлиддин Обидов ва Шерзод Қаюмов муҳорибаи худашонро баргузор мекунанд. Шерзод ва Фазлиддин Обидов дирӯз марҳилаи вазнкаширо бо муваффақият паси сар карданд ва бо рақибони худ рӯбарӯ вохӯрданд. рақиби Фазлиддин дар ин муҳориба Али Сулайманов аз шаҳри Грозний мебошад. рекорди касби Али Сулайманов 5-1 мебошад. муҳорибаи Фазлиддин ва Али дар вазни 70 кг баргузор мешавад. аз Шерзод Камолов ва рақиби ӯ бошад дар вазни 60 кг. худи турнир кай оғоз мегардад ва турнирро бепул аз куҷо тамошо кунем? худи турнир соати 14:00 ба вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 16:00 оғоз мегардад. мисли ҳар вақта дӯстон, ссилкаи турнир дар саҳифаи расмии Телеграми мо дастрас мегардад. ссилкаи Телеграм бошад дар комментария закрепишуда қарор дорад. дар комментария дастгирӣ кардани ҷанговарони худамонро фаромӯш насозед. ба Фазлиддин ва Шерзод дар муҳорибаҳояшон бурдборӣ хоҳонам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то барномаи навбатии Чӣ гап, хонаободу сарбаланд бошед.